тибқи хабарҳое ки то ҳамин лаҳза аз вазорати мудофиаи афғонистон нашр шудааст имрӯз дар як амалиёти нирӯҳои ҳукумати афғонистон дар вилояти форёб азиз юлдош раҳбари ҳаракати исломии узбекистон ба қатл расида писараш ҳикмат маҷрӯъ шудааст тоҳир ёлдош собиқ раҳбари ин созмони террористӣ дар солҳои ҷанги шаҳрвандӣ дар тоҷикистон ҳам ширкат кардааст ва баъди имзои созиши сулҳ ба афғонистону сипас ба покистон кӯч баста буд ӯ соли 206-ум ба қатл расид хабарҳо духтари ӯ мукаррама як рӯи ин созмонро ки дар осиёи маркази террористӣ эълон шудааст дар вилояти бадахшони афғонистон раҳбарӣ мекунад ҳамкорони мо тафсилоти ин ҳодисаро пайгирӣ доранд